акбари солеҳ барои ту ёрӣ рафта даромадам хона да пеши оина дата даъватнома ай номи ҷони ма марҳамат ба тӯи ма навиштай калон калон суратура надарон акбар ҷон суратто чӣ дар корай вақте ки дар кор нестам мегуфти штат мекунам аю духтарон нестам мегуфти арӯсита мешам да барот местам ирӯз ту арӯс шидаине ки мушам ман нестам рафти пеши дигар ҷон карди ёри дигар ҷон меша рӯзи дигар месӯза дили ҷигар кӯ қасамои дурӯғ штат мекунам чӣ хелай ман нафаҳмидам барои ту ҳаррӯз яками апрелай дар москва будам ӯзата фаҳмидам дилам тоқат накард ба пеши ту паридам баъди чашмам дидам нигаҳ кардам хандидам орзу ҳавасе дар ту ман доштам надидам ҳоли ман дар дилам ҷон доштам орзуву ҳавас ман нафаҳмидам ки ҷон ҷон ту мудаи булҳавас гул дар даруни қафас ҷон намегирад нафас манам ҷонаи сипас мешам ранги дигар кас рӯбрӯки баланд ай так меравад дарё дорӯи марг оварда даст билети удиниё ишқи мо ҳаромай гӯё дар назди хонагиё ҷона мефаҳманиё да бадм зади диниё донишгоҳ спортзал дар сои иловагӣ ҳам аз ҷи намо сабақ ҳастам дар раҳи зиндагӣ тира барои пул додестианда ябангӣ ма одамрои кадр меган ту братам бигӣ ман чихе чашмома пӯшам букум рафтак ишқи покам ман чихе чашмома пӯшам ки вақте дар тори хокам ту гули рӯи ҷаҳонӣ ма як сапати хокам ту дастума ҳуй кадӣ ва баромадӣ як чокам барои беарзои динё як биҳиштай чӣ ба нағзида мегива танҳо духтар да биштай чӣ ба нағзида дорам ғами дардаш мара киштай низ пишав мехезам дара чокам болиштай ҳоли ман дар дилам ҷон доштам орзуву ҳавас ман нафаҳмидам ки ҷон ҷон ту будаи булҳавас гул дар даруни қафас ҷон намегирад нафас манам ҷонаи сипас мешам ранги дигар кас ҳоли ман дар дилам ҷон доштам орзуву ҳавас ман нафаҳмидам ки ҷон ҷон ту будаи булҳавас гул дар даруни қафас ҷон намегирад нафас манам ҷонаи сипас мешам ранги дигар кас акбари солеҳ барои ту ёрӣ рафта даромадам хона да пеши